Барфи боми пирият бар сар ҷавониҳои моро. Меҳрубоно, бахш ин номеҳрубониҳои моро. Қомататро карда бори ғуссаҳои мо замингир, мекашӣ бар дӯш нози осмониҳои моро. Мисли як барги хазонӣ, даст сӯи осмонӣ, хоҳӣ аз ҳафт осмон як бехазониҳои моро. Чӯҷаҳои ту парешон, ту ҳама шаб зери болат гиря дорӣ ҳасрати беошёниҳои моро. Рӯи ту чун сафҳаи мусҳаф шудасту метавон хонд аз хати рӯи биҳиштият нишониҳои моро. Бо забони ту басе ҳамду санои халқ гуфтем, худ ту нашнидӣ замони хушзабониҳои моро. Пеши пои лаҳзаи дидори покат мефишонам, доғ дар дил лолаҳои ҷовидониҳои моро. Шеър аз Рустами Ваҳҳоб.